Ana imroz 8 iyuni соли 2025 гурӯҳи истироҳаткунандагон бевосита бо табиат муроҷиат карда табобат гирифта истодаам. Мана ин майдонзори лаванда бо забони русиш. Аврок мегӯд ин гиёҳа забони тоҷикӣ ба. Мана ҳамин аз худаш равғанҳои эфирӣ ҷудо мекунад, бевосита асаб ором мешавад, дар фазо вирусҳои нест мекунад. Ҳама чи табиат худаша балансировка мекунад, мегӯд худаша идора мекунад. ҳама чиз дар табиат аз ҷониби худо ихтироот шудагӣ, пешкаш шудагӣ, ки мардум донад, ёд гирад. Табиат мекунад моро табобат. Мана хоҳед ки умри дароз бинед, ақаллан ҳафтаи 1-2 маротиба бояд шумо сайру сайёҳат бибуред, кӯҳҳо баравед, соҳили дарё. Муносибат бо табиат беҳтарин тарзи табобат аст. Мана поддорожник, яъне барги зуф хеле зиёд. дарахти сиб, олуча. Мана бевосита гиёҳи зарде ки дисоде донник лекарственный, зарюнушка. Мана ин пижма барои резондани кирмҳо. Мана ин гули сафедча доштагӣ аллакай тух бахшодааст. Ин бевосита як намуди зира гӯем, тимин барои бемориҳои меъдаю рӯда истифода мешавад. Дар деҳаҳо мисол умуман дар ҳудуди ноҳияи айнӣ хеле зиёд ҳаст. Корава мегӯнонанд, корав. Мана ҳатто шапаракҳо, оруҳо барои худ ғизо гирифта истодаанд. Ва ҳамина худо офаридааст, ки мо ҳифз кунем, истифода барем, бемор нашавем, умри дароз бинем. саломат бошед, сарсоло шавед. Нияти нағз неъми давлат ва мардуми тоҷик бояд дар оянда аз 100 сол зиёд умр бинанд. барори кор ба ҳамаи шумо.